шарҳин ва дигар хабарҳо. имрӯз рақобатҳои мусобиқаи бонуфузи ҷудои Дюсселдорф Гранд-слам оғоз гардиданд. дар рӯзи нахустини нерӯсанҷӣ ду тан аз паҳлавонони кишвар Муҳаммад Даюб Мирзозода ва Ҷамолиддин Абдуллоев рӯи татами баромаданд. натиҷаи рақобатҳои ин ҷудокорони кишвар дар шарҳи ҳамкорони мо. дар рӯзи аввали мусобиқаи Дюсселдорф Гранд-слам миёни мардон варзишгарони вазни 60 ва 66 килограмм андари майдони рақобат гардиданд, ки дар ин муборизаҳо ду тан аз ҷудокори Тоҷикистон низ ҳунарнамоӣ карданд. дар вазни 60 килограмм Муҳаммад Аюб Мирзозода ҳарчанд дар даври аввал озод буд, вале дар даври дуюм аз ҳарифи испанитабори худ Франсиско Гарригоси шикаст хӯрду аз идомаи мубориза бенасиб шуд. узви дигари мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллоев дар вазни 66 килограмм баромад намуда, дар рақобати аввали худ намояндаи Гвиня Бисау Диего Сезарро бо як вазари шикаст дода ба марҳилаи навбатии мусобиқот баромад. рақиби дуюми Ҷамолиддин намояндаи Тайпеи Чин Сай Минг Йинг маҳсуб мешуд, ки паҳлавони ҷавони тоҷик дар ҷараёни рақобат 3 шидо гирифт ва пирӯзӣ насиби рақибаш гашт. дар рӯзи дуюми мусобиқаи Дюсселдорф Гранд-слам 22 феврал рақобатҳо дар миёни мардон дар вазнҳои 73 ва 81 килограмм бонувони вазнашон 63 ва 70 килограмм байни ҳам зӯрубозу месанҷанд. Беҳрӯзи Хоҷазода ва Сомон Маҳмадбеков ҳарду нерӯсанҷиро аз даври дуюм шурӯъ мекунанд. тибқи қуръакашӣ Беҳрӯз дар ин марҳилаи мусобиқа бо ҷудочии муғул Сен Очир Сокбаатар, ки дар мусобиқаи Гранд-слам Париж ҷои сеюмро ишғол карда буд, рӯбарӯ мешавад. ёдовар мешавем, ки Беҳрӯз чанд маротиба бо ин ҳарифаш андари майдони рақобат гаштааст. дар чемпионати ҷаҳони соли 2019 бар ин рақибаш дастболо гардида, дар Абу-Даби Гранд-слам 2019 аз ӯ мағлуб шудааст. Сомон Маҳмадбеков бошад бо ғолиби ҷуфти Энтони Бушар ва Вадим Шока ба татами хоҳад баромад. дар вазни 81 килограмм бошад Ҳақназар Назаров дар даври дуюм бо Тимо Кавелуиси Олмонӣ ва Акмал Муродов бо варзишгари Қирғизистон Владимир Золев нерӯсанҷӣ мекунанд.